дуруд ба он нафароне ки ин лаҳза ба тозагӣ ба шабакаи баҳористон пайвастанд. айни ҳол мо ҳайати эҷодӣ дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии варзиши оид ба намудҳои варзиши обӣ қарор дорем ва тасмим гирифтем то шумораи навбатии барномаи Матинро бо дастпарварони мактаби мазкур аз ин макон манзуратон намоем. ёдовар мешавем ки шартҳои барномаи имрӯзаи Матин бештар аз рӯи шиноварӣ сурат мегирад ва нуфта намонад ки барнома бо дастгирии раисияти кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе таҳия мегардад. маслиҳат медиҳем моро муддати ҳамроҳӣ кунед, чунки дар пеши моро бозиҳои ҷолибу шавқоваре мунтазир аст. дӯстони азиз, қабл аз оғози шартҳои барнома шуморо бо иштирокчиён ва ҳайати ҳакамон шинос мекунем. иштирокчии якуми барнома Меҳроҷ Шамсиддинзода. Меҳроҷ Шамсиддинзода беш аз 6 моҳ аст ки нозикиҳои шиновариро дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии варзиши оид ба намудҳои варзиши обӣ аз мурабби Акобир Файзуллозода меомӯзад. мақсад дорад ки мусобиқаи нахустинро бо касб кардани мақоми аввал ҷамъбаст намояд. ӯ қаблан дар риштаи гӯштини ҷудо тамрин карда 5 медал ба даст овардааст. омӯзиши фанни математикаро дӯст медорад. мақсад дорад то дар оянда қувваашро дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта бисанҷад. иштирокчии дуюм Фарҳод Саидмирзоев. Фарҳод Саидмирзоев дастпарвари муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии варзиши оид ба намудҳои варзиши обӣ мебошад. тӯли 2 сол аст ки ба машқу тамрин машғул аст. нозикиҳои шиновариро аз мурабби Акобир Файзуллозода меомӯзад. вай дар мусобиқаҳои шаҳрӣ ва мактабӣ ширкат варзидааст. аз ҷумла медалҳои якум ва сеюм дорад. бештар ба фанҳои дақиқ таваҷҷӯҳ зоҳир мекунад. орзу дорад то шарафи варзиши тоҷикро дар оянда дар мусобиқаҳои байналмилалӣ муаррифӣ намояд. иштирокчии сеюми барнома Беҳзод Саидмирзоев. Беҳзод Саидмирзоев узви муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии варзиши оид ба намудҳои варзиши обӣ аст. аз машқу тамринҳояш 2 сол сипарӣ гашт. вай дар 3 мусобиқа ширкат варзида танҳо дар 1 сабқат мақоми сеюмро касб кардааст. ба ҷуз шиноварӣ инчунин муҳорибаи тан ба танро низ меписандад. ба фанҳои алгебра ва геометрия шавқи беандоза дорад. мехоҳад дар оянда шиноварӣ касбӣ шавад. иштирокчии чоруми барнома Умедҷон Лоиқов. умедҷон Лоиқов беш аз 1 сол аст ки нозикиҳои шиновариро дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии варзиши оид ба намудҳои варзиши обӣ меомӯзад. вай 5 медал дорад. мавсул дар сабқати нахустин ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуд. дар мусобиқаи минбаъда мақоми дуюмро гирифт. ниҳоят дар 2 сабқати минбаъда беҳтарин шиновар шуд. ба варзиши рақами 1 низ шавқ дорад. омӯзиши фанни биологияро дӯст медорад. мақсад дорад то дар оянда чемпиони ҷаҳон оид ба шиноварӣ шавад. иштирокчии панҷум Имрон Аҳроров. имрон аҳроров дастпарвари муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии варзиши оид ба намудҳои варзиши обӣ мебошад. тӯли 1 сол аст ки ба машқу тамрин машғул аст. нозикиҳои шиновариро аз мураббии ҷавон Рамзиёр Хоркашев меомӯзад. мақсад дорад ки мусобиқаи нахустинро бо касб кардани мақоми аввал хотима бахшад. вай ба фанҳои дақиқ математика ва физика рағбати зиёд дошта мехоҳад дар оянда барномасоз шавад. ва ниҳоят иштирокчии охирин Амир Аҳроров. амир аҳроров узви муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии варзиши оид ба намудҳои варзиши обӣ аст. муддати 3 сол аст ки зери роҳбарии мураббӣ Рамзиёр Хоркашев тамрин мегирад. вай дар мусобиқаи шаҳрӣ аз рӯи шиноварӣ ба масофаи 50 метр ширкат варзида ҷои дуюмро ишғол кардааст. ба бозии теннис низ шавқ дорад. аз фанҳои мактабӣ алгебра, география, физика ва биологияро меписандад. мехоҳад дар оянда муҳандис шавад. дӯстони азиз, инак мегузарем ба муаррифии ҳайати ҳакамон. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ оид ба намуди шиноварӣ Муҳаммадкарими Давлат.
устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба намуди шиноварӣ Ҷамшед Шафиев. тамошобинони азиз, инак мегузорем ба шарти аввали барнома. Шарти аввал шиноварӣ ба масофаи 50 метр мебошад ки ба таври якҷоягӣ иҷро карда мешавад. инак дӯстони азиз, акнун иштирокчиён 6 нафар иштирокчиён омодаанд ва бо ишораи довар дохили об шуданд. акнун мебинем ки ҳар як варзишгар барои ана ҳамин ғолиб шудан дар шарти аввали барнома талош мекунанд. хуб мебинем ки айни ҳол варзишгари чоруми барнома ин умедҷон лоиқов аст. аҳсан мегӯем ба умедҷон лоиқов ки пешсаф аст аз дигар ҳарифони худ, яъне аз дигар иштирокчиён. дуюм бошад ин иштирокчии шашум Амир Аҳроров аст. офарин мегӯем ба Амир. акнун аллакай 2 нафар иштирокчиён ба хати марра расиданд. хуб мебинем ки сеюмин шуда аз иштирокчиён ки ба хати марра мерасад. сеюм ин иштирокчии Фарҳод ба хати марра расид. акнун мебинем ки ҳама иштирокчиён аллакай омада расиданд. тамошобинони азиз, шиноварон ҳунари худро дар масофаи 50 метр санҷиданд ва ҳамин тавр аз миёни онҳо Умедҷон Лоиқов даст боло гардид. дар шарти аввали барнома Умедҷон Лоиқов қобилияти хуби шиноварӣ нишон дода аз ҳама пештар ба хати марра расид. Амир Аҳроров ҷои дуюмро ишғол кард. Беҳзод Саидмирзоев ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуд. Имрон дар ҷои чорум, баъдан Фарҳод ва Меҳроҷ қарор гирифтанд. дӯстони азиз, расидем ба шарти дуюми барнома. шарти навбатӣ шиноварӣ ба тарзи пӯшнокӣ мебошад ки иштирокчиён ба таври якҷоягӣ ин шартро иҷро мекунанд. инак дӯстони азиз, бо штаки довар иштирокчиён шарти дуюмро шурӯъ намуданд. акнун мебинем ки ҳар як шиновар дар роҳчинои худ, яъне бо тарзи пӯшнокӣ шиноварӣ мекунанд. хуб мебинем ки аз миёни онҳо дар ин шарт ки аввалин шуда ба хати марра мерасад. дӯстони азиз, албатта ин шиноварӣ ба худ як нозукии хос дорад. бубинед ки айни ҳол иштирокчиён бо тарзи пӯшнокӣ ин амалро дар дохили об, яъне дар ҳавзи шиноварие ки дарозияш 50 метр ва чуқурияш 2 метрро ташкил медиҳад, онҳо ана ҳамин гуна шиноварӣ карда истоданд. аҳсан мегӯем ба ҳунари онҳо ва мебинем ки аз миёни онҳо аввалин шуда Амир Аҳроров ба хати марра наздик аст. офарин мегӯем ба ин шиновар. аллакай ба хати марра расид. Амир Аҳроров дуюмин шуда Умедҷон Лоиқов ба нуқтаи муайян шуда расид. акнун мебинем ки каме дигар мондааст. дар ин ҷо иштирокчии якуми барнома Меҳроҷ Шамсиддинзода сеюмин шуда ба хати марра расид. офарин мегӯем. дӯстони азиз, дар шарти навбатӣ аз миёни 6 нафар шиноварон Амир Аҳроров аввалин шуда ба хати марра расид. баъди интиҳоёбии шарти дуюм тағйирот ба назар расид. акнун оббоз Амир Аҳроров ба садри ҷадвал баромад. Умедҷон Лоиқов ба зинаи дуюм гузашт. Имрон Аҳроров низ 15 холро дар ихтиёр дорад. Беҳзод бо 14 имтиёз дар зинаи чорум, Фарҳод ва Меҳроҷ мутаносибан мақомҳои баъдиро соҳиб шуданд. дӯстони азиз, барномаи Матинро аз Муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии варзиши оид ба намудҳои варзиши обӣ идома медиҳем. инак расидем ба шарти сеюми барнома. беҳтараш таваҷҷӯҳ мекунем ба ин шарт. дӯстони азиз, акнун мебинем ки шарти навбатиам оғоз гардид. дар шарти навбатӣ варзишгаронро мебинем, яъне ба таври брас шино карда истоданд ва дӯстони азиз, бинед ки ин намуди шиновариам ба худ як нозукӣ дорад. онҳо зуд
дохили об шуда, яъне аз об берун шуда нафас мегиранду боз зери об медароянд. албатта ин шиновари ба худ як нозукие дорад ва мебинем ки айни ҳол амир аҳроров пештаф аст. офарин мегӯем. бинед ки ин варзишгар, яъне ин шиновар аллакай дар ду шарт мешавад ки фаъолнокии худро нишон дода истодааст. офарин мегӯем. аллакай ба хати марра наздик шуда истодааст. дуюм варзишгар бошад имрон аҳроров аст. имрон ба хати марра расид. сеюмин бошад чун ҳамешагӣ умедҷон лоиқфан фаъол аст, аллакай ба хати марра расид. ва мебинем ки дигар шиноварон аллакай оҳиста оҳиста наздик шуда истоданд. дӯстони азиз, бинандагони гиромӣ, мебинем ки дар ин шарт аз ҳама охир ин меҳроҷ шамсиддинзода аст, ки дар шарти қаблӣ сеюмин шуда ба хати марра расида буд, вале дар ин шарт мебинем ки на он қадар фаъол буд. бинандагони гиромӣ, дар шарти сеюми барнома аз миёни шиноварон амир аҳроров дастболо гардид. дар шарти сеюм ҳам амир аҳроров бартариро аз даст надод. се иштирокчӣ умедҷон, беҳзод ва фарҳод имтиёзҳои яқилаи 22-тоиро соҳиб шуданд. имрон дар зинаи панҷум, баъдан меҳроҷ мавқеъ гирифт. дӯстони азиз, растем ба шарти чоруми барнома. шарти навбатӣ шиноварӣ бо таҷҳизоти махсуси ёрирасон мебошад. инак дӯстони азиз, шиноварон омоданд ва бо ишораи довар аллакай шартро шурӯъ намуданд. ва дӯстони азиз, бинед ки дар ин шарт, яъне шиноварон бо ан ҳамин як таҷҳизоти махсус шиноварӣ карда истоданд. гуфтам ба маврид аст ки ҳар як нафаре ки ба шиноварӣ рӯ меорад, яъне мехоҳад ки дар муддати кӯтоҳ шиновариро аз худ намояд, бояд ана ҳамин маҳз аз ана ҳамин таҷҳизот истифода барад. ва бинед ки онҳо танҳо бо пойҳои худ ҳаракат карда истоданд ва бо дастони худ бошад ана ҳамин таҷҳизотро дошта ба сӯи пеш ҳаракат мекунанд. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки барномаи матинро бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиш шаҳри душанбе аз муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии варзиши оид ба намудҳои варзиши обӣ манзури шумо гардонида истодем. ва бинед ки дӯстони азиз, дар ин ҷо варзишгари шумораи 2 фарҳод саидмирзоев ба хати марра расида, аҳсан мегӯем. ва дигар иштирокчиёнро мебинем ки оҳиста оҳиста ба нуқтаи муайян шуда наздик мешаванд. аҳсан мегӯем. хуб, мебинем ки се шиновари дигар аллакай ба нуқтаи муайян шуда расиданд. дӯстони азиз, дар шарти чоруми барнома аз миёни 6 нафар шиноварон фарҳод саидмирзоев ғолиб омад. дар шарти чоруми барнома шиновар амир аҳроров шумораи холҳояшро ба 38 адад расонид. фарҳод натиҷаи беҳтар нишон дода аз зинаи чорум ба хати дуюми ҷадвал баромад. умедҷон дар зинаи сеюм, беҳзод мақоми чорумро ишғол кард. имрон ва меҳроҷ ҷойҳои панҷум ва шашумро аз они худ карданд. бинандагони гиромӣ, барномаи матин аз муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии варзиши оид ба намудҳои варзиши обӣ идома дорад. инак расем ба шарти панҷуми барнома. шарти навбатӣ шиноварӣ бо тӯб ва ба таври алоҳидавӣ мебошад. дӯстони азиз, шарти панҷуми барнома аст. акнун мебинем ки меҳроҷ шамсиддинзода ин амалро иҷро карда истодааст. гуфтам ба маврид аст ки дар ин шарт шиноварон ба таври алоҳидавӣ иштирок мекунанд ва мебинем ки меҳроҷ шамсиддинзода
шино карда тӯбро ба сӯи пеш равон карда истодааст. офарин мегӯем ва гуфтан ба маврид аст бинандагони гиромӣ, ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. сонияҳо сипарӣ шуда истоданд. меъроҷро зарур аст ки бояд ҳар як дақиқаву сонияи худро сарфакорона истифода намояд ва кӯшиш намояд ки бо суръати баланд ба хатти марра бирасад. дӯстони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи матинро бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе манзури шумо гардонида истодаем. ва дӯстони азиз, акнун мебинем ки аллакай меъроҷ шамсиддинзода ба нуқтаи муайян шуда наздик шуда истодааст. зудтар бошед, зудтар бошед, ками дигар мондааст. дӯстони азиз, меъроҷ шамсиддинзода тавонист ки дар муддати 1 дақиқаву 45 сония ба хатти марра бирасад. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Фарҳод Саидмирзоев. тамошобинони азиз, инак Фарҳод Саидмирзоев омодагӣ мебинад ва бо уштаки довар ба шарти барнома пардохт. хуб мебинем ки аз оғози шарт самти яъне дуруст истифода намудани ана ҳамин тӯбро каме гум менамояд. мебинем ки ба ҳар самт ҳаракат карда истодааст. ҳатто мебинем ки аз ана ҳамин роҳшинои худ тӯб баромад ва Фарҳодро зарур аст бинандагони гиромӣ ки бояд ана ҳамин шартро эҳтиёткорона иҷро намояд. зеро бинед ки бисёр як амали нозук аст. бинед ки тӯб зуд ба ҳар самт ҳаракат мекунад ва Фарҳод бошад бо дастони худ тӯбро ба сӯи пеш равон месозад. бинандагони гиромӣ, дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии варзиши оид ба намудҳои варзиши обӣ як қатор шиноварон машқу тамрин менамоянд ва ин шиноварон дар чандин мусобиқаҳо ширкат варзиданд. иҷрои шарти Фарҳод Саидмирзоев 1 дақиқаву 11 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Беҳзод Саидмирзоев. дӯстони азиз, Беҳзод Саидмирзоев аст. шартро идома медиҳад. бинандагони гиромӣ, дар муассисаи мазкур бисёр шиноварон машқу тамрин менамоянд ва ин шиновароне ки айни ҳол дар барномаи Матин иштирок карда истоданд, аллакай онҳо нозикиҳои намуди шиновариро аз худ карданд ва онҳо дар якчанд мусобиқаҳои шаҳриву ҷумҳуриявӣ ва ҳатто дар мусобиқаҳои байни мактабӣ иштирок намуда ҷойҳои намоёнро ишғол карданд. ва мо низ бинандагони гиромӣ аз ин шиноварон итминон дорем ки дар оянда онҳо парчамбардори ватан хоҳанд шуд. мо мебинем ки аллакай Беҳзод ба хатти марра наздик мешавад. Беҳзод Саидмирзоев тавонист ки дар муддати 1 дақиқаву 2 сония ба хатти марра бирасад. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Умедҷон Лоиқов. инак дӯстони азиз, Умедҷон Лоиқов ба шарти барнома шурӯъ намуда. акнун мебинем ки Умедҷон Лоиқов дар муддати чанд сония ё ин ки дар муддати чанд дақиқа ба хатти марра мерасад. ва дӯстони азиз, Умедҷон Лоиқов ҳам яке аз шиноварони фаъол аст. хуб мебинем ки хеле хуб шино карда истодааст ва тӯбро хеле хуб равона карда истодааст. бинед ки бисёр самти ана ҳамин равона кардани тӯб хеле дуруст ва дақиқ аст. офарин мегӯем ба ин шиновар. зудтар бошед, зудтар бошед, сонияҳо сипарӣ мешаванд. Умедҷон Лоиқов шартро дар муддати 53 ва 117 сония иҷро намуд ва бинандагони гиромӣ, Имрон Аҳроров аз иҷрои ин шарт худдорӣ намуд. ва таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Амир Аҳроров.
бинандагони гиромӣ, акнун иштирокчии навбатиро мебинем. амир аҳроров аст. мебинем ки дар муддати чанд сония ба нуқтаи муайяншуда мерасад. амир бениҳоят иштирокчии, яъне шиновари фаъоли барномаи имрӯза аст ки аллакай дар як чанд шарт тавонист ки мақоми аввалро касб намояд. дӯстони азиз, дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии варзиши оид ба намудҳои варзиши обӣ барои шиноварон шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст ва онҳо метавонанд ки дар ин муассиса озодона машқу тамрин намоянд ва дар ин ҷо мутахассисони соҳибтаҷриба фаъолият мекунанд ки ба ҳар як шиновар нозикиҳои намуди шиновариро меомӯзонанд. аллакай наздик мешавад. амир аҳроров шартро дар муддати 1 дақиқаву 10 сония иҷро намуд ва ҳамкар дар ин шарт умедҷон лоиқов даст боло гардид. баъди интиҳоёбии шарти панҷум амир аҳроров ба мисли пешин садрнишин аст. умедҷон лоиқов мавқеашро бо фарҳод иваз кард. беҳзод бо 38 гол дар хати чоруми ҷадвал мавқеъ гирифт. мавқеи имрон ва меҳроҷ бетағйир монд. шарти навбатӣ шиноварӣ дар зери об мебошад. барои иҷрои ин шарт меҳроҷ шамсиддинзода ва фарҳод саидмирзоевро даъват мекунем. дӯстони азиз, акнун мебинем ки ду нафар шиноварон меҳроҷ шамсиддинзода ва фарҳод саидмирзоев зери об шуданд. акнун мебинем ки аллакай фарҳод саидмирзоев аз об берун шуд, на он қадар масофаи дарозро тай намуд ва мебинем ки билохира шиновари дигар меҳроҷ шамсиддинзода аз об берун шуд. дӯстони азиз, дар ин шарт меҳроҷ шамсиддинзода ба масофаи 13 метр шино намуд, фарҳод саидмирзоев бошад ба масофаи 9 метр. инак таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати умедҷон ва фарҳод. дӯстони азиз, акнун мебинем ки беҳзод ва умедҷон дар зери об шино карда истоданд. хуб мебинем ки аз миёни ин шиноварон аввалин шуда беҳзод аз об берун шуд ва сипас умедҷон лоиқов. хуб мебинем ки масофаи чанд метрро тай намуданд. дӯстони азиз, беҳзод саидмирзоев ба масофаи 16 метр шино намуд, умедҷон лоиқов бошад ба масофаи 17 метр. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди имрон аҳроров ва амир аҳроров. инак дӯстони азиз, ду нафар шиноварони дигар имрон ва аҳрор аллакай зери об шуданд. хуб мебинем ки чӣ қадар масофаро онҳо тай карда, яъне дар зери об шино мекунанд. аҳсан мегӯем, бинед ки бидуни нафаскашӣ онҳо дар зери об ҳастанд. офарин мегӯем ба маҳорати ин шиноварон. аҳсан мегӯем ба имрон аҳроров ки аз ҳама масофаи зиёдро тай намуд. дӯстони азиз, имрон аҳроров ба масофаи 28 метр шино намуд, амир аҳроров бошад ба масофаи 23 метр ва ҳамин дар ин шарт имрон аҳроров даст боло гардид. дар шарти ҳалкунанда ҳам амир аҳроров мавқеашро аз даст надод. умедҷон лоиқов бо 50 имтиёз мақоми дуюмро касб намуд. беҳзод саидмирзоев ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуд. фарҳод дар ҷои чорум, имрон дар зинаи панҷум, баъдан меҳроҷ қарор гирифт. тамошобинони азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи Матин, ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардид. зинаи сеюми
барномаи Матинро Беҳзод Саид Мирзоев касб намуд. аҳсан мегӯем. аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиш шаҳри Душанбе ба Беҳзод Саид Мирзоев диплом спорида мешавад. офарин мегӯем. ман дар барномаи Матин иштирок кардам, ҷои севимро гирифтам. барои ман ин натиҷаи баланд аст. мехоҳам ки дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва шаҳрӣ иштирок кунам, ҳамеша сазовори мақомҳои ифтихорӣ гардам. мақоми дуюмро бошад умедҷон лоиқов касб намуд. офарин мегӯем. ба умедҷон лоиқов диплом спорида мешавад. аҳсан мегӯем. дар барномаи Матин иштирок карда ҷои дуюм гирифтам. ман роҳ афтода нестам. бисёртар тамрин карда баъд дар барномаҳои дигар ҷои аввалро ишғол мекунам. ва ман аз ҳама шарти мушкил ба ТО рафтан буд. ман натонистам ки равам. ман мақсад гузоштам ки ҷои аввал мегирам, аммо ҷои дуюм гирифтам. ман роҳ афтода нестам. ман дар оянда мехоҳам чемпиони ҷаҳон оид ба шиноварӣ шавам. тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон, қаҳрамони барномаи имрӯзаи Матин Амир Аҳроров гардид. офарин мегӯем. ба Амир Аҳроров дипломи дараҷаи аввал спорида мешавад. аҳсан мегӯем. Быть первым, быть победителем, готовиться к дальнейшим соревнованиям, стараться, находить свои ошибки. Многие хотят, я заметил в спорте, многие делают все, чтобы быть первыми, да, идут на всякое, но мне даже нравится то, что мои соперники быстрее меня. Ну, очень понравилось, да, интересно. Есть шанс поучаствовать, даете шанс, это очень хорошо. Олимпийским чемпионом хочу золотую медаль получить, прославить свою страну. ҷиҳати иштироки фаъолона дар барномаи Матин аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба дигар иштирокчиён ифтихорномаҳо спорида мешавад. ифтихорнома ба Меҳроҷ Шамсиддинзода спорида мешавад. ифтихорномаи дигар ба Имрон Аҳроров спорида мешавад. ифтихорномаи дигар бошад ба Фарҳод Саид Мирзоев мукофотонида мешавад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи Матин ки бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ бо дастпарварони мактаби мазкур манзури шумо гардид. бовари комил дорем ки барномаи имрӯзаи Матин ба шумо низ писанд омад. хайр, то барномаи оянда.